ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони ҳамешагии канали Далер офисиал. хуш омадед ба канали мо дӯстон азиз. дар навои рӯза боз якчандта мошинро баҳри шумо аз ҳар як нуқтаи туристон қабул кардем. пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо низ хона, мошин, замин, квартира, техника, аппаратур дошта бошед, метавонед суратҳоашро бо ҳамроҳи маълумотош дар ин ватсап мо равона намоед. мо дар видеои баъдина рекламаш мекунем дар ютуб, тикток, инстаграм. шумо дар фурӯхта метавонед бачаҳо азиз. фақат шумо лайкҳоро монед, ба канал подписатсия кунем. подписатсия дар комментария нависен ба шумо аз кадом маркаи мошину зиёдтар лозимай. мо ҳамонро ба навор мегирем, баъди шумо пешниҳод мекунем азиз. ҳамватанони азиз, спонсори канали мо авиакасе Амин мебошад. 12 сола таҷрибаи корӣ дорам. билетҳои арзон ба ҳамаи самтҳо билетҳо ҳастанд бо нархи арзон ва дастрас. ватсапшон аз соати 9 то 10 бегоҳ кор мекунад. марҳамат муроҷиат кунед. номерҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. якам мошини ирӯза дӯстони азиз аз Chevrolet Matiz сар мешавад ки бардор дар комментариҳо хоҳиш мекарданд ки Matiz-а зиёдтар монем. соли 2009 ёфтем нархи 51000 сомонӣ дар ноҳияи Турсунзода дар Регара бача азиз. зучош бензини холӣ, газ задагӣ нестай, хай краскаша десен чихелай. ҳолати мошин тенҷи бадай вагонай. моториш нав, кондитсионер нав, аккумуляториш навай, ҳуҷҷатош 100%, 4 та балони 100%. хулоса ки мошин қонуну қоидаш карда. касое ки мехара дар ин рақами 931 83 90 08 занг занед. аз номи канали Далер офисиал боз шумода ягон сум арзон ҳам мекунанд. дар кузови хечибек, моториш 0.8 литр бард азиз. пробегаш 70000, коробкаш механика, мошин вагон полни фули фулай. лайкора монен, дальше тамошо кунем беҳтарин мошини бораи шумо. дӯстони азиз, дим эълон борти лабо, аммо лабора фурӯхтан, кузуфуш монд гуфтан мода соҳибаш қайд кардан дар шаҳрина бо нархи 6500 сомонӣ. дарозии борт 2.20 сантиметр, бараш боша 1.30. хулоса мисол қонуну қоидааш қатъия уголоку турбош российския материалои Россия. зашташ хубай. касе ки мехара бачаҳо азиз дар ин рақамҳои 985 15 77 15 занг занед ва ягон сумша мумкин ки арзон ҳам кунанд. борта таъриф кардан. ҳолатиш хубай бачаҳо азиз. чиқрай фасони хушро мегирӣ, как багаж истифода мегард. дар ҳам пушти машинам бизанед, истифода бурда мегардед бачаҳо азиз. ҳай хитон занг занед, боз муомила кунед. аз моя реклама беҳад таъриф кардан пушаймон намешавед. Вектора А равон кардан солҳои 1993 дар Конибодомай 13500 сомонӣ. нархаш арзон намешавад. беҳуда занг назанед мега. ҳамин қасм дори мега биги биё мошин қонуну қоидаш қатъия болои капота парто мошина биги бура дӯстон азиз. сӯзишвориш бензин, газ, моториш 1.6 литр, коробкаш механика. арзон намешавад. беҳуда нороҳат накунед. солиш 93. хулоса 4 та балони 70%. документиш ҳастай, аккумуляториш нав. хоб документ дорад. моториш ҳам безеб нестай. сидерниёш тозай. хай вичахтон дар ҳамо экранои телефону компютератон диста бача азиз. касоне ки аз тикток ва инстаграм тамошо мекунед бародар азиз, боз видеонавори мо қирраш дар ютуб мондагия тамошо кунед. беҳтарин мошина мондагием. авиакаса акай Амина ба шумо тавсия медиҳем ки беҳтарин акай далбой ҷо билет дора. марҳамат занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшии Opel Astra H. дар комментария бачаҳо хоҳиш мекунанд ки Opel Astra H монем. рӯи хотирам бардоро капшан дар замин назадем. солҳои 2007 қабул кардем. дар душанбе бо нархи 50000 сомонӣ ки боз муомила ҳам дора. 4 та балониш 70-80%. дорои документ. хоб печкаш кор мекуна. моториш ҳолатиш хубай. даруниш кушодай. краска раднои хачай. хулоса ки мошина дар ҳолати хуби техникӣ гуфтан. дар ҳама қавми 103 43 47 47 занг занед. боз хитон нашоти нархнавош муомила кунед. мо дар ин маълумот додан ки шумо дар мерасонем. кузов универсали, сӯзишвори дизел 50000 сомон, моториш 1.9 литр. коробка боша механика. мошин ҳолатиш хубай. задагӣ пусидагӣ варид кардагӣ надора. касе мехара аз номи канали Далер офисиал муроҷиат кунад гуфтагай боз ягон сум скидка ҳам мешавад азиз. солиш 2007 Opel Astra H ки шумо дар комментария хоҳиш мекардем ки баҳри шумо монем бача азиз. аз моя реклама баҳри шумо фақат дастгирӣ кунед. касое ки ҳамо
канал тамошо мекунем. Як дона лайк ҳамонен беҳтарин дастгир мешавад. панҷум мошини фурӯшии Opel Astra F. зиёди бачаҳо хоҳиш мекунанд боз Opel Astra F ҳам партем дар комментариҳо хоҳиш мекунанд. соли 1997 қабул кардем. дар душанбе аст бо нархи 28000 сомонӣ. дӯстон азиз, ҳолати мошин хубай, ӯ қадар бадам нестай. мақсад мошина мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. мошинча тозай, кам масла мехӯрам. мега хай ака як маслаша алиш мекунед, бо иншоаллоҳ ягон сум арзон мекунад, худаш тӯрӣ мешавад. шурш бензин газай, дар кузов хэтчбек, мотораш 1.6 литр, коробкаш боша механикай. мошин кам гаштаг мега 1234 пробег шай. ҳами касоне ки мисол ҳам мошина мехаранд мега ҳамо дамо занг занен, боз муомила ҳам мекунем бача азиз. касоне ки намехарен, аз ҳамаи шумо хоҳиш ки нороҳат накунед, интересоват ка занг назанен. просто ки ҳолати мошин хубай мега, состояниш тенҷай, дарунаш тоза, сиденияшам хушроакай. кушодай хай Opel-ро медонед, состояниш хелай кам расходай, запчастоша дар любой ҷо метавонед биёред бача азиз. фақат як дона лайка намодаши, бумо лайка далши тамошо кун. мегзарем ба эълони шашуми ирӯза. Daewoo Nexi равон кардан ба мо солҳои 1995. мошин айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 23000 сомонӣ мега. краскаи мошин, краскаи хидшай алиш кардаги нестай. 4 та балони 70-80 фоиза, мотораш ҳам ҳолатиш бад нестай, дар ҳолати хуб қарор дорад. то моҳи сентябра техас мотор дорад. срочно сумдарка илтимос, касоне ки мехарен ҳамо одамо занг занед, намехардагиро нороҳат накунед. сӯзишворӣ бошад бензин газай, солаш 95, мотораш 1.6 литр. соҳиби ҳами Nexi акай Бахтиёрай занг занен, ҳам бардорада муроҷиат кунед аз канал, аз номи канали мо, иншоалло бо ягон сум арзон ҳам мекунанд. мотораш 1.6 литр, коробка боша механика. дӯстон азиз, хулоса ки ҳолати мошин хубай, состояниш тенҷбадай. ҳам краскаи сафедай, хай аз видош дистен чихелай. бо хутон занг занен, нашоти состояниша нарх намош хутон бо муомила кунед. аз мо реклама барои шумо буд мондем. эълони ҳафтум бардори гиромӣ. Toyota Camry солҳои 2013 равон кардан. баҳри шумо қабул кардаем. айни ҳол дар душанбе мебошад, бо нархи 126000 сомонӣ меган. мошин состояниш как вагонай, ҳолатиш хубай. Toyota Camry, мотораш 2.5, коробкаш автоматикай. мошин нигоҳ кунед бача азиз, дорои ҳуҷҷати солуна, 4 та балони 100%. дохили мошин дора об кондисионер, печка, телевизор, мошин мултирулай, аэробаг ва дигарош. хулоса ҳама тарафа қонуну қоидаш хати тенҷбадай. каси мехара, мисол ҳолатишам бад нест мошина. дар рақами 95 55 82 занг занен, оиди мошин боз маълумоти муфассала пайдо кунед. аз мо баҳри шумо реклама бача азиз. аз шумо агар имконият бошад лайкора моне беҳтарин коро мешавад. срочно мошина мега бифурӯшем, бояд американка Sky тоза, беҳуда занг назанед. салому алайкум бародарои на хонаи фурӯшӣ. мақсад документ пакумент ремонти дарунаш полни ҳама қоидавияй. инаи беруноша карочи ошхона, анҷомхона, газхона. инаи ҷа бародарот полни навеси ангурай хеба бари хона, пушти хона қати рафтагай. инаи диюм хонаша бародарот, 4 дар хонай, 3 хонаи калонай, 3 тамоядай. ҳамаш картош паклёвка навзадагӣ. наиҷа заминошай бародарон. заминшай мақсад. замини корамуш мақсад кор мекунам. наиҷа оғилай. барои гов по мол дошта бошӣ мақсад оғил астай. ай заминиш навже кордаги ма. температура катя 41 сотикай. замин полни документ дора, хона замин ҳамаш қоидаи документ дора. наиҷа мақсад ҳавзай. ҳавза иҷа метонӣ мақсад барои термекс пермексит ҳамҷа кашид. 40 тон об мебара карочи.
اینجا حوزه برادر. اینایی انگوری قفای خونه برادر. نه پایورا ناگیرتگه مالی نزده امشب خوشو. صد انگوری پشتی خونه درونش پال ریمون کرده بیرون شوال خوش رو ریمون کرده نیست برادر. هموندگی چکدوم میخره با ریمونتش میکنه. پاکمه همه قایده بیای مقصد نکن پمشه همه شکل دیستن جا آگه میتونه کمشه گیره کاره پیش بری.